Салому алайкум, дӯстони азиз, бародаро, хушхабар: рубл боз ҳам боло рафт. Перевод ба картаи Амонатбонк 1000 рубл 128 сомон. Эсхата 1000 рубл 128 сомон, 100 доллар 1085 сомон. Алифбанк 1000 рубл 128 сомон. Спитамен банк 1000 рубл 126 сомону 50 дирам, 100 доллар 1082 сомон. Перевод ба картаи Душанбе Сити 1000 рубл 128 сомон. Коммерс бонк 1000 рубл 127 сомон. Перевод ба картаи Орионбонк 1000 рубл 128 сомон. Хумо 1000 рубл 128 сомон. Бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. Мо ҳам ҳаракат мекунем, ки беҳтарин видеоро пешкаш. Барои ҳамин, бародаро, моро дастгирӣ кардан ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротонро ҳам нависед. Фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. Мо ҳам ҳаракат карда, боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаши шумо мегардонем.